Душанбе раҳш дур, неки ай Парижа зур, неки ай Парижа зур, неки ай Парижа зур. Душанбе раҳш дур. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Назми Зуфарҷон, сози, хубӣ? Амари молитам хурсанд метоӣ. Хурсандум, албатта. Як маъракаи дӯст рафт, озо хурсандӣ дора. Хурсандии дӯст хурсандии боби тайбача. Инами ман охири моҳ мешу, ай хурсандиро мегум, барам ин бар, барам ӯ бар, сатар дусатар бо бега живой мусиқӣ. Э, бача, и хурсандӣ нест. Яки ту гуфтаст, и беморие, касалие. Ин одами соқу саломат хеле фикр намекунам. Ман ҳами охири моҳ мешаву як рӯзам хеле мешам. Ҳам хеле касал хеле мешӣ. Касал мешам. Баъзан мегирад, мегум, и бар барам, ав бар, ӯ бар барам, ба ав ресторан барам, даври бо живой мусиқӣ, чи хеле духтарако рафта кунад ку, раққосо бо мегум, болои сир раққосо пул бичошам. Вой, вой, вой! Бичошам, бичошам, ҳам хеле мешам. Кадом вақто, кадом вақто хеле касал мешӣ? Ҳами охири моҳ мешку. Ҳа, чанд рӯз касал мешӣ? Як рӯз, як рӯз. Инами ҳозир ай хурсандӣ мегум, турам ягон сум бутум. Че? Ала. Ҳа. Иша биқа. Э, бачам. Ё бичошум? Не, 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 нечош, ҳайф ҳоли меша. сартана чошум. Не, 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 Зуфарҷон, нечош, ҳайф меша. Як ҳаққи фарзандакотай. Бабар ҳамоно битӯй, мо хурсанд. Биё бичошум, боби. Ак, Зуфарҷони. Ҳамин рӯз рӯзи хурсандӣ ман, рӯзи ҳамин насрин 100%, боби. Не, оли тир касал шидиги ё хеми рӯз. Гӯш кия, нечош, ҳайф меша. Агар бисёр, агар дар кор набоша, хайнам ҷагда парто ҳамита. Нечош. Нечош, аки бреки ризқ бобит ҳами доим дар рӯи замин чошидигим, дар як чинда гаштем, як борак туп как бигирем. Дар кор набоша, ҳамҷи партош. Ҳамҷи парто? Ҳо, ҳо, а, ала, ала, диди, ай чошидани ин хуб нестай. Ба ин миёнои дарманди мо бо кай ин хам шуда мечинем. Яъне саломат бошӣ. Зафарҷон, бе ҳами ахири ҳар моҳ чанд рӯз касал мешавам, гуфтӣ? Як рӯз, як рӯз. Касал мешӣ? Касал мешам. Вой, вой, вой! Ҳамин вой, вой! Ҳамин касал кашидам, ай и бар ба и бар, ай и бар ба и бар, бега бо мерам ягон ресторанда ужин мекунам, бо раққосо рафт кисам, пул мечошум болои саршонда. Вой, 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 вой! Бугу, мо барои чӣ хеле касал мешам? Ҳа, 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 рост мегӣ, рост мегӣ. Та вале ахири моҳ ҳая? Ҳамин рӯз пеши банк қити гузаштагӣ будӣ? Ҳо, ҳо, ҳо. Картии пулгирии маошот дар кисат буд? Буд, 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 буд. Ҳа, бес ана ки ту ҳаму картат қити маошот ҳамаша гирифти ай банк? Ҳамаша гирифтам. Шей, тамом, фаҳмидум, касали ту маълуме. Чӣ маълум? Касали ту маълум шид, давошам маълумай. Хай, бугу охи, чӣ? Та маош гирифтагӣ, ойликҳои корхонатон ин ҳамин рӯз гирифтагӣ, кисҳоят пури пулай. Ин ҳамин парво накун, ту бира ҳамун ҷое гуфтагӣ, бира ку, ҳама пулои кисат ки тамом шид, ту саҳат мешӣ, ба ҳамун Зафари красавчик, ҳамун Зафари қадима.